вайн руни айни ҳолу бозингари дастаи эвертони англия ба ҳисоб меравад. пеш ӯ дар дастаи манчестер юнайтед бозӣ мекард ва аз ҷумлаи бозингари беҳтарин даста ба ҳисоб мерафт. руни дар ҳисоби худ $112 миллион дорост ва аз ин ҷиҳат ҳамчун панҷумин бозингари пулдортарини ҷаҳон шинохта мешавад. дар ин зина ҳамлагари дастаи лос-анҷелеси галаксияи амрико Златан Ибрагимович қарор дорад. Ибрагимович дар дастаҳои номдори ҷаҳонӣ ҳунармоӣ кардааст. аз ҷумла дар дастаҳои Аякс, Ювентус, Барселона, Милан, Парис Сен-Жермен, Манчестер Юнайтед ва дигарҳо аз ҷумлаи бозингари асосии даста ба ҳисоб мерафт. боигари ӯ $114 миллион ташкил медиҳад. уребчаҳои Giggles премиум, камарчаҳояш мавзун, дорои нишондиҳандаи намноки аз матои пахтагин, бо ҷабиши баланд ва аз ҳарвақта нафису мулоим истеҳсол шудааст. Giggles премиум акнун дар Тоҷикистон. хушбахтии тифлон, хушбахтии модарон. ин бозингари бразилӣ табори дастаи ПСЖ-и Фаронса сеюмин футболбози дорои даромади зиёд ба ҳисоб меравад. боигари ӯ $148 миллион ташкил медиҳад. дар баробар ин дар рӯйхати хариду фурӯши футболбози Неймар дар мавқеи якуми ҷадвал қарор дорад. ӯ бо маблағи €222 миллион аз дастаи Барселона ба дастаи Парис Сен-Жермени Фаронса гузариш намуда буд. айни ҳол қиматтарин футболбоз дар ҷаҳон ва сеюмин бозингари пулдори сайёра ба шумор меравад. мавқеи дуюм дар ин рӯйхат насиби бозингари дастаи овозадори барселонаи Испания Лионел Месси гардидааст. ин бозингари аргентинӣ дар ҳисоби худ $218 миллион дорост. даромади солонаи бозингар аз дастаи Барселона €77 миллион ташкил медиҳад. Мессиро дар таърихи футбол ва умуман дар сайёра касе нест ки нашиносад. дар дастаи Барселона ӯ яке аз бозингарони калидии даста ба шумор меравад. кристиано роналдо ҳамлагари дастаи ювентуси италия бо доштани $280 миллион бойтарин футболбози сайёра дониста шудааст. роналдо дар таърихи футбол аз худ бисёр хотираеро боқӣ мондааст. пеш аз ин ӯ дар дастаҳои натсионал, спортинги португалия, манчестер юнайтед ва реал мадрид бозӣ кардааст. айни ҳол даромади солонааш аз дастаи ювентус €82 миллион ташкил медиҳад.